ҷиҳати боз ҳам тақвият ёфтани ҳамкориҳои мутақобил аст судманд миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қазоқистон бо дастуру супоришҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон намоишфурӯши молу маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва он ҳама урфу одатҳое ки ба мардуми мо хос аст пешкаши сокинони шаҳри Алмато гардониданд ва сокинони шаҳр аз ин ҳама имкониятҳо васеъ истифода намуданд. имрӯзҳо робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳо дар муҳимтарин самтҳои давлатдорӣ миёни Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қазоқистон тақвият меёбад. ин раванд дар заминаи сиёсати оқилонаи сарони ҳарду кишвари ба ҳам дӯст ва бародар амалӣ мегардад. аз 20 то 21 сентябр тибқи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон дар шаҳри Алматои ҷумҳурии Қазоқистон намоишфурӯши молу маҳсулоти кишоварзӣ, таомҳои миллӣ, сайёҳӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва барномаҳои фарҳангӣ пешкаши сокинону меҳмонони ин шаҳр гардонида шуд. ин чорабинии сатҳи баланд ки дар шаҳри Алматои ҷумҳурии Қазоқистон баргузор гардид, ҷумҳурии Тоҷикистонро сокинон, соҳибкорону кишоварзон ва ҳунармандону санъаткорони шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо молу маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва фарҳанги ғании миллати тоҷик дар шаҳри Алмато муаррифӣ намуданд. чорабинии мазкур ҷиҳати боз ҳам тақвият бахшидани муносибатҳои шарикии стратегӣ ва ҳампаймонии Тоҷикистону Қазоқистон мусоидат хоҳад кард. зеро муносибатҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистон ва Қазоқистон заминаи мустаҳками анъанаҳои таърихӣ дошта, таи солҳои охир дар рӯҳияи ҳамдигарфаҳмӣ, эҳтиром ва эътимоди мутақобила ҷараёни густариши босуръатро дар ҳама самтҳои мавриди таваҷҷӯҳ касб карданд. дар гӯшаҳои алоҳидаи намоишгоҳи мазкур маҳсулоти хушсифату аз лиҳози экологӣ тозаи кишоварзӣ ба монанди тарбузу харбуза, намудҳои гуногуни хуштаъми ангур, сабзавоту меваҷот дар шакли тару тоза, хушк ва консервашуда, асал ва дигар номгӯи маҳсулот ба намоиш ва фурӯш гузошта шуда буд, ки мавриди таваҷҷӯҳи зиёди сокинону меҳмонони шаҳри Алмато гардид. воқеан ҳам ҷумҳурии Тоҷикистон дорои иқлими мусоид барои рушди соҳаи кишоварзӣ буда, деҳқонони асилу соҳибтаҷрибааш бо тақвияти анъанаҳои неки заминистифодабарии ниёгон тавассути омӯзиши роҳу усулҳои муосири соҳа ва меҳнати содиқонаву ҳавасмандона дар заминаи шароити мусоиди мавҷуда сол ба натиҷаҳои дилхоҳи меҳнатӣ ноил гардида, дар баробари таъмини талаботи бозори истеъмолии мамлакат ҳамзамон ҳазорҳо тонна маҳсулоти гуногунро ба дигар давлатҳо низ содирот менамояд. ин навбат мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон 950 тонна маҳсулоти хушсифати ватаниро ба намоиш гузошт, ки сокинони шаҳри Алмато ва тоҷикони муқимӣ аз ин васеъ истифода намуда хушҳол гардиданд. ҳунару ҳунармандӣ як ҷузъи меҳварии ҳаёти рӯзгори сокинони Тоҷикистони соҳибистиқлол ва ниёгони миллати мо ба ҳисоб рафта, бо мурури замон тавсеяву густариш ёфта, миёни дигар халқу миллатҳои дунё муаррифӣ мегардад. мо аз сиёсати пешгирифтаи ҷаноби олӣ пешвои миллат хеле хушҳол ҳастем, ки mana имрӯзҳо намоиши маҳсулотҳо пешниҳоди мардум шуданд. хизматҳои шоёни ду президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмону ва Қосимҷумарт Тоқаев мебошад, ки mana имрӯзҳо намоиши маҳсулоти халқро миллати тоҷикро дар инҷо нишон дода истодааст. гӯшаҳои намоишӣ аз маҳсули тахайюлӣ бою рангин ва daстони пурэҷози ҳунармандони мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Алматои ҷумҳурии Қазоқистон хеле моҳирона оро ёфта буд, ки таваҷҷӯҳи ҳамагонро ба худ ҷалб кард. махсусан занону бонувони шаҳри Алмато ҳар як намунаи маҳсули ҳунармандони тоҷикро бо диққати том таваҷҷӯҳ карда, вобаста ба тарзи омодасозӣ, маҳсулоти истифодашуда, маънии нақшу нигор ва гулдӯзиву сӯзаниҳо дар рӯи мато, либосҳои миллӣ, чакану атлас, нақшбандӣ дар рӯи чӯб ва аз мавриду ҳолати истифодаи онҳо пурсон шуда, ҳар кадоме вобаста ба завқу салиқаи худ аз намоишгоҳ чизе харидорӣ мекарданд. Я в восторге от масштаба этого мероприятия. Спасибо огромное представителям области. Ярмарка проходит просто на высшем уровне. Таджикистан снова показывает, какие они на самом деле дружелюбные и трудолюбивые. Спасибо большое, Таджикистан!
قابل ذکر است که جمهوری تاجیکستان بعد با دست آوردن استقلال دولتی طی سیاستی با موافق اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان دایره همکاری‌های نیک شریکی را با دولت‌های خارجی دور و نزدیک براه مانده در تحکیم مناسبت‌های دیپلماتی میان کشورها پیشگام میباشد. Сатыбалдиев Алишер Журатович, руководитель управления предпринимательства и инвестиций. Сегодня состоялось важное мероприятие для города Алматы. Сегодня Хатлонская область продемонстрировала свои возможности в секторе продовольственного обеспечения большого мегаполиса, самого крупного мегаполиса Республики Казахстан, города Алматы. Нам были представлены товары и продукты самого высокого качества, самыми высокими оценками экологичности и натуральности. В этой связи мы планируем наращивать торговые отношения именно с Хатлонской области. В ближайшее время будет сформирована группа из города Алматы, которая посетит Хатлонскую область с целью налаживания партнерских отношений, торгово-экономических отношений. В этой связи мы видим огромный потенциал для развития. Население, потребитель города Алматы очень высоко оценит качество продукции из Хатлонской области. бахсус баргузории чорабиниҳои гуногун дар дигар давлатҳои дӯст ва ба ҳамин монанд намоишфурӯши молу маҳсулоти ватанӣ гувоҳи мавқеъву рушди тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. дар шаҳри Алматои ҷумҳурии Қазоқистон низ баргузор шудани чунин намоишгоҳи бузург далели таҳкиму тавсия ёфтани ҳамкориҳои ҳар ду давлат дар самтҳои гуногун мебошад. Ассаламу алейкум, Таджикистан! На самом деле я в Таджикистане очень часто бываю, был в прошлом году и был еще начиная с советских времен. Всегда люблю смотреть таджикскую культуру, был на таджикских свадьбах. И сейчас такая классная инсталляция, такой дастархан. Самый вкусный виноград это в Таджикистане, и Таджикистан, Бапеш. Спасибо вам, что вы приехали в Алмату, очень приятно видеть. Сегодня очень прекрасный день. Я житель города Алматы, и сегодня вот приехали гости из Таджикистана. Нам привезли вот фрукты, овощи. Здесь цены очень нормально, дешевые. Мы очень благодарны. Спасибо вам, большое спасибо, очень благодарны. Таджикистана, жители Таджикистана, привет. бахши фарҳангӣ аз қисмати асосии чорабинии бошукӯҳи намоиш дар ҷумҳурии Қазоқистон маҳсуб гардида дастаҳои ҳунарӣ ва дигар ҳунармандони шинохтаи мамлакат барномаи рангину пурмуҳтаво пешниҳоди сокинону меҳмонони шаҳри Алмато карда шуд.